аввалин тоҷике ки гран-при медали тиллоро гирифт ба хазинаи дзюдои тоҷикистон овард ин манам. хато намекунем агар бигем ки баъди Расул Боқиев дуюм легенда хити дар ҳамин спорт. соли 1957 моро муҳоҷир карда ба сарҳади Қирғизистон ноҳияи Ҷабор Расулов овардагиам. Аввалин ғалабаи ту ба ёд аст? ваъда дода буданд ки ту чемпиони ҷаҳон шав, мо барои ту мошин мехарем. Дар хона гову гӯспандоро мефурӯхтем, мерафтем мусобиқа. Муҳтарам Исмоил Амазурӣ чӣ дигаргунӣ овард ки дзюдои тоҷик куллан дигар шуд? ҳама фақат ҳамун медалгириро мебинанд, не ки пушти пардае ку шабу рӯз меҳнат мекунӣ, мураббӣ пойафзораш бо красовкаш медавад, болои мат меброяд. Дар дзюдо нест ин чиз. Ман шукри Худо 3 маротиба дар бозиҳои олимпӣ иштирок кардам. Тага бозӣ чӣ хеле мегӯянд ки тага дорад. Ягон кас тага надорад дар инҷа. Вилояти Суғдӣ аз Бадахшон асти, аз Ғарм асти, минтақаи Кӯлоб асти, фарқ надорад. Умри ҷавонии худро ман надидам. Акай бардим, на зодрӯз рафтам, на тӯйхона, на шабу рӯз машқ, меҳнат, машқ. аз номи 10 миллион халқи тоҷик ки дӯст медоранд дзюдоро ва ончун ман ташаккур мегӯям ба ту, ба оилаи ту, ба ин ҳаёте ки ту барои дзюдо бахшидӣ. Бигем ҷавонита надидӣ. Ташаккур мегӯем. Друзья, всех приветствую, ассаламу алейкум. Таджикон Смарт поддерживает меня в моих выпусках. Одним словом, будут поддерживать дзюдо Таджикистана. Спасибо всем, спасибо Ваха, что пришел к нам. Бардин харакат мекунад барои дастгирии варзишгарони тоҷик ва дигар масъалаҳое ки аст. Аз мо яъне заҳраи амбоша яъне дастгирӣ мекунем барои пешрафти бародарон дар соҳаи варзиш. Аз тарафи илм боша, ё аз тарафи маблағ боша, ё аз тарафи барнома боша, дигар ваё боша, ҳар он чизе ки мефаҳмем ҳаракат мекунем бо онҳо чи муомила кунем ва фаҳмонем биётем. Бисёри мардуми худмон ҳозир айни ҳол гузаштаистанд дар маркетплейсҳо, дар хариду фурӯх, бизнес. Марҳамат метавонед ба мактабҳои Таҷикон Смарт муроҷиат кунед. Устопирон, ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом ака. Туро ҳамчун муаррифгари миллати тоҷик мешиносанд, ватани азизум мешиносанд. Хато намекунем агар бигем ки баъди Расул Боқиев дуюм легенда хити дар ҳамин спорт. Саломат бошед. Салому алейкум барои ҳамаи тамошобино. Гӯштин аз бобову бобокалонҳо барои мо боқӣ мондааст, чунки аз бобову бобокалонҳо ба падарам, аз падарам ба бародарам, аз бародарам ба ман ва баъд аз манам писаром, ҷиянҳо давом дода истоданд. Ин аз сулолаи мо аст, аз авлоди мо аст. Мо аз ин касб номовар шудем, ҳам нони ҳалол бо арақи ҷабин ёфта хӯрда истодаем. Ёд дорам вақте ман меҳмонӣ омада будам шаҳри шумо, ноҳияи Ҷабор Расулов, ва дар ҳамон ҷо шумо гуфтед ки 15 ё 20 сол пеш вақти падаратон ҳамон толори варзиширо мехостанд ҳӯй каранд, ниҳат доштанд ки ҳамоҷора тӯйхона кунанд. Бале. Агар падар ҳамон вақт ҳамоҷора тӯйхона мекард, ё повур мешудем гуфтед, ё ин ки мо аслаш зодаи кӯҳистони Масҷо ҳастем. Соли 1954 падар ба дунё мебиёянд. Соли 1957 моро муҳоҷир карда ба сарҳади Қирғизистон ноҳияи Ҷабор Расулов овардагиам, ҳамон деҳаи мора. Ва соли 1989 толори варзиш, кохи варзиши Лангриф дар ноҳияи Ҷабор Расулов падар сохтанд. баъд аз он ҷо дигар ман соли 1993 ба дунё омадам. Дигар дар деҳаи мо на боғчаи бачагона буд, яъне детсад, на ягон тӯйхона ё чойхона. Дигар то ҳол аз саҳар то бегоҳӣ зиёда аз 300 нафар дар он толор машқ мекунанд то имрӯза. ба фикрам ман дигар роҳе надоштам ки дигар касбро интихоб кунам ва пушаймонам нестам ки дар ин роҳи ҷавонмардӣ, дар ин тӯли чанд соле ки ман дар варзиши касбӣ будам, чандин бор дили мухлисонро шод гардондем, чандин бор парчами миллати азизи худро боло бардоштем. Ман афсӯс намехӯрам. Ин касби авлоди мо аст, ин касби падарам аст. Дар толор машқ мекунем, хона мебаи боз дар бонаи гӯштин ҳарф аст, сухан аст. Дар хуни мо паҳлавонию майдондорию гӯштингирӣ аз бобокалон, падар, бародар
мо ҳам давом дода истодаем. Дигар роҳе ҳам надоштам ки дигар варзишро интихоб кунам, ин гӯштинг, чунки дар хонам дар ҳамин ибораи гӯштинг сухан мерафт, дар толорам мерафти ҳамин сухан буд ва имрӯз бошад фарзандони ман ба ҳамин роҳ рафта истодаанд. бале, барои гӯштингирӣ. Ана ступидион шумо дар бораи Расул Боқиев ва давре ки Расул Боқиев баромад мекард шумо мутаваҷҷиҳ будед, тамошо мекардед. Бисёр гап аввалин ғалабаи Расул Боқиевро шумо чӣ хел пешвоз гирифтед? Шумо чӣ хел тамошо мекардед? Рости гап, ман бисёр дар оинаи нилгун, яъне телевизор тамошо мекардам рақобатҳои Расул Боқиевро. Дар он вақт на танҳо Расул Боқиев, балки тими мунтахаби Тоҷикистон дар он вақт буд. Расул Боқиев, бародарон Рустам Боқиев, Алишер Боқиев, Боқиевҳо бародарон Шералӣ Бозоров, Муҳаммад Абдураҳмонов, Парвиз Собиров, бисёр паҳлавонони номии Тоҷикистон буданд. Ва ман вақте ки ҷавон будам ва манам мехостам ки як рӯзе мисли онҳо паҳлавон шавам, номбардори миллат шавам, ки ҳама чӣ хеле ки ифтихор мекардам бо онҳо, бо манам ифтихор кунам. Як фарде шавам, ки барои халқ, барои ин миллат номовар шавам. Вақте ки Расул Боқиев дар чемпионати ҷаҳон соли 2007 дар Бразилия ва дар бозиҳои олимпии шаҳри Пекини ҷумҳурии Хитой ҷои сеюм гашт, боз ҳам дили мо варзишгаронро мо хурсанд шудем, ҳам водор шудем, ки мо ҳам метавонем. Чаро як фарди тоҷик ин қадар хурсандӣ овард барои миллат, мо ҳам метавонем. Ва баъдан буд орзу мекардем ки мо ҳам хелпарчамбардор шудем, рафтем ба машқҳои дастаҷамъӣ, дар мусобиқаҳо иштирок кардем. соли 2012 ба шаҳри Москов сафарбар шудем, якумин бор ба толори самбо 70, самбо 70. дар он ҷо Расул Боқиевро дидем, дар он ҷо тамрин мекард, ҳамчун мураббӣ дарс медод бо Расул ва бо ҳам тамрин мекардем. баъдан натиҷадиҳӣ ман сар шуд аз соли 2012. Ман то соли 2012 дар риштаи самбо баромад мекардам. Ман 5 маротиба чемпиони ҷаҳон шудам дар самбо, 2 маротиба байни наврасон, 2 маротиба байни ҷавонон ва 2013 байни ситораҳои самбои дунё қаҳрамони ҷаҳон шудам. баъд мардум, ман медонистам ки дзюдо намуди олимпия аст, самбо ғайри олимпӣ. ва бисёртар мардум мегуфтанд ки ту бояд ба намуди дзюдо гузарӣ, дзюдои намуди олимпия аст, дар он ҷо рақобатҳо, конкуренсия бисёр дар сатҳи боло аст. аз 2012-13 ман шурӯъ кардам ба мусобиқа, ба машқҳои дастаҷамъӣ, ба зборҳо рафта мусобиқа иштирок кардам. Дар гран-приҳо аввал ҷои сеюм шудам соли 2013. ҷоми Аврупо, Кубоки Европа ман буридам. дар мусобиқаҳои всероссийскии турнирҳои Россия чанд мусобиқаро ман дар оҷо ғолиб омадам. Дар Санкт-Петербург, дар Новосибирск, дар Челябинск рафтам. Дар он ҷо байни то 23 сола то 21 сола, он вақти ҷавонӣ, дар он ҷо қувозмоӣ мекардам, ғолиб мешудам, ҷоизадор мешудам, мебохтам. Ин гӯштин буд, бурду бохт. баъд шурӯъ шуд соли 2014 аввалин тоҷике ки медали гран-при, медали тиллоро гирифт дар соли 2014 ба хазинаи дзюдои Тоҷикистон овард. ин манам дар шаҳри Астанаи Қазоқистон. боз 2017 дар шаҳри Тошкенти ҷумҳурии Ӯзбекистон чемпиони гран-при шудам, давраи дуюм. 2018 севум маротиба чемпиони гран-при шудам. дар давлати Туркия қаҳрамони ҷаҳонро, яъне действующий чемпион миро ман мағлуб кардам дар 2018 дар финали гран-при. ва 2023 шумо ҳам шоҳид будед, дар ин ҷаҳат даври чорум маротиба ман чемпиони гран-при гаштам. то ҳол ин натиҷаро фақат дар Тоҷикистон ду нафар, Somon Мамадбеков ва Обид Ҷебов
соҳиби медали тилло гаштанд. Дигар дар ягон варзишгари тоҷик чемпиони гран-при шудем. Доштем ҷои дуюм, ҷои сеюм зиёд доштем ва чемпион Сомону Обид шуданд ва 4 маротиба ман чемпион шудам. бисёр хуб. Устод Пирён, ман медонед чӣ савол ниҳоят ҷолиб аст? Аввалин ғалабаи ту ба ёдат аста? Ки мисол Пирилон меган ку русо. Яъне ки бигем нақши асосиро бозӣ кард. Аввалин медали якуми ман, ҷои якум дар вазни 30 килограмм, ман дар ноҳияи Ғончи, ҳозира Деваштич. Дар он ҷо ман дар 30 килограмм ҷои аввал гаштам. Ҳеҷ аз хотир намебарорам ва дар он ҷо аз варзишгарое ки шогирдои падар ки доим дар мусобиқаҳои шаҳрӣ, вилоятӣ, ҷумҳуравӣ ҷо мегирифтанд байни кӯдакҳо, ман дар он ҷо онҳоро мағлуб карда сазовори ҷои якум гаштам. То ҳозир дар ягон ҷо менишинем, масалан бо он бачаҳо ҳамон гӯшидама ёд мегӯям ки ёд доред ман аз шумо майдатар будам, ман шуморо задагӣ будам. Тилло ҳаст ҳозир ва бисёр паҳлавони хубу Тилло Абдуллозода, Алибек бо ҳамоно гӯштӣ мегирифтем. Чанд сола будӣ? 10 сола, 8 сола, 8 сола, 9 сола. Ани хе бигем мисол аввалин ҷоми ҷаҳон ё ҷоми республика барои ту бигем чӣ як кӯҳи баланд буд да. Ҳам марҳиларо гузарам барои ман уже як бигем як таърихи калон аст. Ӯ байдаста Ҳабиб якум марҳилае гузашта ба ивои самбо буд. Бой дига гирия кардагиай. Мо орзу доштем ки шогирдои падар дар чемпионати ҷаҳон медал биёранд. Ман соли 2009 дар байни наврасони то 17 сола дар давлати Болгария сазовори ҷои сеюм шудам ва баргаштам анакай соли 2010 дар давлати Гурҷистон, яъне Грузия. Он ҷо чемпионати ҷаҳон байни наврасон шуд. Дар вазни 81 килограмм ман якумин бор чемпиони ҷаҳон шудам. Ва барои ман падарам, бародарам ваъда дода буданд ки ту чемпиони ҷаҳон шав, мо барои ту мошин мехарем. Вақте ки ман чемпион шудаму баъд падарамро телефон кардам, гуфтам ки ман дар финал ҳастам, агар чемпион шавам мошинам мехарем. Баъд алакай як мураббӣ аз Тоҷикистон телефон карда буд, падарро табрик карда буд. Гуфтам бачам табрик, чемпиони ҷаҳон шудӣ. Алакай барои мо занг задан, гуфтанд ки ту қаҳрамони ҷаҳон шудӣ. Ин орзуи падарам буд ки ин қадар заҳмат кашид, дар як деҳаи кӯчак толор кушод, шогирдои зиёд тайёр карду баъд ҳамин натиҷае ки дар чемпионати ҷаҳон мо овардем, он орзуи ҳамон падарам буд ва ин чиз ман ҳеҷ вақт фаромӯш намекунам ки барои мо як орзу буд ки чемпиони ҷаҳон шудан ва худоро шукр бисёр чемпион шудем дар ин мусобиқа. Устод Пирён, ту худ гуфтӣ ки ҳамин спорт ниҳоят спорти қиндай. Бале. Гов гӯспанавон ҳамаро фурӯхтем мисоли гап. Бале. Набуд ягон вақт мисоли гап дар ҳаётат ки дилшикан шуда боши ҳамин спорт? Солҳои аввали мусобиқаравии ман бисёр мушкил буд ва буд он вақте ки мо ба мусобиқаҳо сафарбар мешудем, масалан дар хона гов гӯспандоро мефурӯхтем, мерафтем мусобиқа. Имрӯз имкониятҳо хеле зиёд шудааст. Сарпарастҳо, раиси федератсияҳо бисёр моро дастгирӣ мекунанд. Вале замони гузашта буд. Имрӯз аллакай бисёр шароитҳо хубтару нағзтар шуд. Шояд дар он вақте ки соли 2014 то 2020 сарпарастҳо хубтару нағзтар мебуданд, мо натиҷаи баланди варзишӣ дар бозии олимпиро метавонистем шояд натиҷа биёрем ва худоро шукр ин қадаре ки натиҷа буд, медалҳо овардем, мо шукрона мекунем ва ин чиз аллакай замони гузашта буд. Барои ман аз медал болотар ин одобу ахлоқу инсоният муҳим аст. Медал ин як замоне аст ки ту паҳлавонӣ мекунӣ, медал мебиёрӣ, вале инсоният, эҳтиром, ҳурмат дар ҷои аввал меистад. Устод Пирён, мегзарем ба марҳилаи нав, яъне ки ҳамон марҳилае ки ана раис нав шуд. бисёр дигаргуниҳо шуд. Мо
қаблан чихеле ки шумо медонед ман дар вилояти Сух зиндагӣ мекунам. Дигар паҳлавонҳо дар шаҳри Душанбе, Темур Раимов дар ноҳияи Рудакӣ, Беҳрӯз Хоҷазода дар Варзоб, Сомон Мамадбеков дар Иркутск. Мо бо ҳамдигар фақат дар дигар давлатҳо дар мусобиқа дар ягон меҳмонхона дар гостиница вомехӯрдем. баъд амрӯзи мусобиқа мерафтем бо ҳамдигар мисол машқ мекардему, ҳамдигарро мухлисӣ мекардем. Мо якҷоя набудем. Фақат дар ё ки дар аэропорт вомехӯрдем, ё ки дар ягон ҷо. имрӯз 1.5 сол 2 сол мешавад ки ҳамаи моро сарҷам карданд. Дар тими мунтахаб шуд. ҳама якҷоя шабонарӯз тамрин кардем. ҳам чихеле ки шумо медонед дар 1.5-2 соли охир дзюдои Тоҷикистон бисёр як дар сатҳи баланд рафт. пештар дар мусобиқаҳо як медал мешуд ё ки мерафтем барои ҷои сеюм мебохтанд. имрӯз бошад қариб аллакай дар ҳама мусобиқаҳо бо сари баланд бо медал бармегардем. Муҳтарам Исмоил Рамазонӣ, чӣ дигаргунӣ овард ки дзюдои тоҷик куллан дигар шуд? қабланҳо мушкил буд ба ҳар моҳ мусобиқа рафтан. Мо дигар ягон мушкилӣ надорем. Мерафтем баъд аз машқ мегӯянд ки масалан 81 кило 90 кило ҳама вазнҳоро интихоб мекарданд. ин ҳафта ба ин мусобиқа масалан ба ҷопон мерем. Паспортҳо мо медодем, виза тайёр, билет тайёр, гостиница тайёр. Марҳамат, вазнҳоро контрол мекардем, мепаридем, мерафтем мусобиқа, гӯшти мегирифтем, меомадем. Ягон чихеле ки пеш мерафтем 2 рӯз дар гостиница меистодем, 4 рӯз 5 рӯзга дар хостелҳо меистодем. имрӯз бошад мо қаблан пеш аз омадани раиси нави хел набуданд, дастгирӣ набуд. дастгирӣ буду. Дар як сол як мусобиқа, 2 мусобиқа, 3-4 мусобиқа дастгирӣ буд. Ба фикри шахсии ту, ҳозир мо дар кадом сатҳ ҳастем дар байналмилалӣ? умуман ҷудои Тоҷикистон дар як сатҳи баланд ҳозир қарор дорад. дар бозиҳои олимпиро ҳам 2 нафар мо соҳиби медали биринҷӣ гаштанд. Сомон Мамадбеков, Темур Раимов. ин нишон медиҳад ки ҷудои Тоҷикистон бисёр дар як сатҳи пеш аст, корбарӣ карда истоданд. мураббиё, варзишгаро, роҳбарияти федератсия бисёр дастгирӣ хуб аст, натиҷа мешавад. ман ин сабти коре ки ҳозир шуда истодааст, боз ҳам хубтар ягон мутахассиси хуб биёранд, мураббӣ, ягон масалан барои барқароршавии физиотерапевт биёранд, боз ҳам бачаҳо бисёртару хубтару нағзтар натиҷа метиҳанд. барои ин кор ман фикр мекунам ки роҳбарияти федератсия бисёр корбарӣ карда истоданд. ман фикр мекунам яъне ки ҳамин мутахассисое ки тоз номбар кардӣ, дар ҷумҳурӣ мо чунин мутахассис надорем. мутахассисо дорем, вале ман фикр мекунам ки мутахассиси хориҷӣ гӯштини дзюдо ин намуди ҷопониё аст, ё ки аз Аврупо, ё ки аз Гурҷистон, Грузия, ё ки аз масалан Франсия, ё ки аз Бразилия. Ино мутахассисои бо технологияи нав ҳастанд. масалан мураббиёи мо ҳам беҳтарин ҳастанд, вале дар канори мураббиёи мо боз ҳам як мураббии хориҷа бошад, масалан чизҳои навро меомӯзад, нозукиҳои дзюдоро меомӯзад. ман қабланҳо вес кам мекардам, мерафтаму фақат гӯшт мехӯрдам, хиёл мекардам ки гӯшт одамро бақувват мекунаду масалан набуд, асобе ки на таҷриба набуд. баъд бо як мураббии эронӣ дар олмон буд, Ваҳид Сарлак, ман қатъи вай кор кардам. вай барои ман чӣ хел вазн камкуниро ман мерафтам, масалан хай намедонистам бургер мехӯрдаму, мисол хиёл мекардам майда аст, кам вазн метиҳад, мерафтам дар болош 20 қават либос мепӯштаму медавидам, вес кам мекардам. вай қатъи ман корро шурӯъ кард. баъд аз вазн камкунӣ вай умуман маро гӯштхӯрӣ намемон, фақат биринҷ, макарон, спагетти, ин мегӯяд углевод тез ҳал мешавад. вай баъд аз 20 дақиқа барои ту
ҷон метиҳад, қувва метиҳад. А гӯшт 72 соат дар меъдаи ту меистад, вақте гӯштӣ мегирӣ нафас кашидам диханет тамом мешавад. Ин бисёр чиз нозукиҳо аст. мақсад мураббиёи хориҷа ва ё ҳар ҳафта семинар доранд, ҳар ҳафта дар Аврупо мисол ин шаҳр ба ин давлат ба ин давлат наздик аст, меранд бо ҳамдигар мисол таҷрибаомӯзӣ мекунанд, бисёр чизро тест мекунанд. Масалан пеш аз мусобиқа чанд рӯз кӯҳ рафтан, дар кӯҳ чанд рӯз тамрин кардан. Ҳама фақат ҳамун медалгириро мебинанд, яке пушти пардае ку шабу рӯз меҳнат мекунӣ, мебозӣ, бо дилшикаста намешӣ, бо тамрин мекунӣ. Мисол дар як сол 365 рӯз бошад, ту ҳар рӯз мисол машқ мекунӣ, як мусобиқа мери, мисол якум давр мебозӣ, бо ҳамин мебиёи Тоҷикистон шурӯъ мекунӣ, бо саҳар абед бега, саҳар абед бега, машқ, бо машқ, баъд натиҷа пайдо мешавад. Чиз нест. Баъд барои бачаҳои ҳамин нав ҷавоно масалан 2 соат тамрин шуд, мураббӣ мегӯяд ки построение, ҷавоб аз мураббӣ тез мебуроянд, мераванд, боз дополнительно кор намекунанд бачаҳо. Бояд мураббӣ кораш тамом шуд, боз аз нав камакак барои худ масалан фикр кунанд, чӣ тамрин карданд, бо чӣ ошибка доранд дар машқ, ҳаминро бояд дар процесс ҳамин чиз, мисол ҳамун машқа шумоам мекунед, манам мекунам, ҳама мекунад, дар япониро ҳамин корро мекунад, франсуа ҳамин кор мекунад. ҳамин коре ки масалан 5 дақиқа 10 дақиқа бисёртар кор мекунӣ бо фикр, ҳамун чиз барои ту натиҷа метиҳад. Набошад тамоми дунё як намуд тамрин дорад. Мисол ҳамун заминзанӣ, ҳамун приём, ҳамун отработка мекунанд, мисол ҳамунро медавад, ҳамунро качатса мекунанд, мисол сангбардорӣ мекунанд. Не ки ҳамун чизое ки ту камтар иловагӣ дополнительно кор мекунӣ, бо ҳамаё натиҷаша метиҳад. Ин нозукиёи зудо барои чӣ зудо, чӣ тавр зудо зиндагонӣ мекунад? Мисол дар коммерческий спорт нест. Не ки таваҷҷӯҳи ҷаҳон бисёр аст ба ҳамин спорт. Ин қадар нозукӣ дорад, ин қадар қиндӣ дорад. Вале чаро дар ҷаҳон ин спортро бигем аз дигар дидина борсоҳо, аз борьбао дигару дигар озод ва болотар медонанд. Хеле ки дар ҷаҳон футбол ин элита аст, футбол ин элита аст. Дар намуди олимпӣ, намудҳои олимпӣ ин зудо элита аст. Зиёда аз 180 давлат федератсияи байналмилалӣ дорад, федератсияи зудо дорад. Бисёр дар як чорчӯбаи қонун дровардаганаш, нигоҳ ки мисол ҳар як варзишгар мебиёяд, вазн кам мекунад, либосаш хунолид нест, ҳатто кам дар хунолид бошад намемонадаш, мисол кам дар кӯтоҳ бошад намемонадаш. ҳамаи минҳо аст ки ин чорчӯбаи қонун дорад. ҳам дар телевизор хушрӯ мисол нишон медиҳанд, ҳам намуди зебо аст гӯштин. Гӯштинги зудо худаш ба худаш як ваи хосе дорад ки ҳама таваҷҷӯҳ мекунанд. Гӯштини зудо бисёр як партофтро бо видеопавтор тамошо мекунанд, иштибоҳро мегардонанд. Дар гӯштини волни барба ё ки ман нисбати ба он гап надорам, камакак беодобӣ аст. Мураббӣ бо пойафзораш бо кросовкаш медавад, болои мат мебурояд. Дар зудо нест ин чиз. Мураббӣ ҳақ надорад то ҳатто вақте ки довар ҳаҷме мегӯяд, яъне сарку мегӯяд, дар он вақт мураббӣ ҳақ надорад гап занад. Вақте ки мате мегӯяд меистику, ҳамун вақт 5 секунд ё 3 секунд мураббӣ ҳақ дорад ки мисол дасти чапашро қаб ё аз боло қаб ё ки ин корро кун ё он кор. Агар мураббӣ дар вақти гӯштин гап занад ку довар истед мегӯяд, мураббиро хориҷ мекунад. Дар гӯштини дигар намудҳои гӯштин мураббиҳо медаванд, болои вай мебуроянд, бо довар баҳс мешавад, ҷангу ҷанҷол зиёд мешавад. Дар зудо агар туи камтарак ошибка ки нисбати довар гап зани ноҳақ кунӣ, туро дисквалификатсия мекунанд, сарат мекунанд. Бисёр нозук аст гӯштини зудо. Дирӯз ба Сомон суол будам ки чемпионати ҷаҳон аз бозиҳои олимпӣ чӣ фарқе дорад? Сомон гуфт чемпионати ҷаҳон қиинтар аст нисбат ба бозиҳои олимпӣ. Аз ҷиҳати психологӣ, ментална
бозии олимпӣ ин як рӯз дорад ака. Дар уҷа тамоми беҳтаринҳо меранд. Бозии олимпӣ ягон варзишгари аз қадди кӯча гирифтагӣ нест. Дар вазни ҳар як вазн 350-400 нафар претендент барои бозии олимпӣ рафтан аст. Ферист аст, рейтинги ҷаҳонӣ аст. Касе ки топ 18 аст дар байни 400 нафар, фақат 18 нафар беҳтаринҳои дунё ба бозии олимпӣ меранд. Аз байни 18 нафар топ 4 нафар фақат медал мегиранд. ин чиз барои ҳар кас насиб намекунад дар бозии олимпӣ медал гирифтан. иштирок кардан худшам як бисёр меҳнати калон дар кора, ки худаш одам бояд иштирок кунад. Бо вақте ки ту натиҷа додӣ, ин бозии олимпӣ бояд худовандро бояд назар кардагӣ бошад. Бисёр бовар кунед дар бозии олимпӣ медал гирифтан ин душвор аст ва ман ҳамчун капитани даста будам. Ман бовар кунед фахр кардам, ки дар бозии олимпӣ ман худам иштирок кардам. Вақте ки ҳам Сомон ҳам Темур ҷо гирифтан, одам як фахр мекунад дар байни ин қадар давлат, дар байни ин қадар миллат тоҷики мо ҷо гирифт, натиҷа гирифт. Ва ҳам боксёри мо ҳам Давлат Болтаев беҳад хурсанд шудем. Дар он ҷо будем. Дар он ҷо деҳкадаи бозии олимпӣ, олимпийский деревня, ҳар рӯз масалан давлатҳои ҳамсоя Ӯзбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон мепурсанд сколько медал у вас, сколько медал у вас. Дигар давлатҳо мисол шиносо чанд нафар омадагӣ ҳастед. ин чиз як рақобат аст. Ин бисёр як номус дар кор, як ҳисси баланд дар кор. ин чиз ҳар кас фаҳмида наметавонад. Уступидён, чаро маҳз анами ҳозӣ ана карьер рехта басти? Ман ростӣ ман барои чӣ мегӯям савола мебинем та физически тайёри будам, метавонӣ баромад кунӣ. ҳар кас наметавона олимпиада рафта баромад кардан. дуруст. Ман якумаш ин ки чихеле ки ман гуфтам, дар деҳаи мо дар ноҳияи Ҷаббор Расулов зиёда аз 3000 аҳолӣ дорад. Як қишлоқи, як деҳаи кӯчак аст. Дар як деҳаи кӯчак баромадану ба ин қадар натиҷаҳои баланд баромадан, ман ифтихор мекунам. аввал ба падари худ, ба бародари худ, ки тонистанд ки дар як деҳаи кӯчак паҳлавони сатҳи баландро тайёр кунанд. Ва ман шукри худо 3 маротиба дар бозии олимпӣ иштирок кардам. То ҳозир ягон кас 3 маротиба иштирок кардагӣ нест. Ман 3 маротиба баъзеҳо бо квота ба бозии олимпӣ меравам. Ман прямой квота путёвкаи бозии олимпиро 3 маротиба ман гирифтам. Соли 2016 дар бозии олимпӣ Рио, 2020 дар Токио, 2024 дар Париж. Ман ҳамин орзу доштам, ҳавас доштам, ки дар ҳамин бозии олимпӣ як медал гирам, вале ман натавонистам гирам. Ман рӯ афтода нестам. иншоаллоҳ дар толори мо ман ин қадар опыт, таҷрибае ки дорам, шогирдо, фарзандом, ҷияном, ҳамин иншоаллоҳ чизе ки аз дасти ман мебиёяд, чӣ таҷрибае ки ман дорам, ман кӯшиш мекунам, ки чизе ки ман худам натавонистам, аз шогирдон, аз фарзандон талаб кунам, бинам. Худо хоҳад, ман боварӣ дорам, ки иншоаллоҳ фарзандони тоҷик ба ҳама чиз қодиранд. Бояд мо аз дигар давлатҳо чӣ камӣ дорем? Мо метавонем, мо корбарӣ кунем, мо якҷоя бошем, ку худо хоҳад чандин медали ҷаҳонӣ, медали олимпӣ ба даст мебарем. мо ҳамаи гӯштингирои Тоҷикистон, аз Расул Боқиев, Темур, ман, ҳама сарчашмаи мо аз гӯштини миллии тоҷикӣ сар шудааст. баъд самбову дзюдову дигару дигараш. гӯштини кураши ӯзбекӣ буд, қазоқкурас, ҳамин чизҳо.
воям доранд мола на дайни вале камтар қоида ва қонунаш аст. оянда хта чӣ дидисти дар кадом сам дидисти хта чӣ бо зудо ҳаёти худро давом метӣ ё ин ки ягон хел гуфтем гапо бизнеси ба ҷои дорӣ харошум не дуруст аку ман карьераи варзиши ма ҳамин варзиши гӯштингирӣ намуди олимпиро ҷамъбаст кардам намуди олимпиро ҷамъбаст кардам худо хоҳад 1 сол 2 соли дигар гӯштини самбову гӯштини миллии тоҷикӣ гӯштин мегирам баъд худо хоҳад ҷамъбаст мекунем. Ба ғайр аз ин имрӯз як пешниҳоди хубе аз тарафи федератсияи дзюдои байналмилалӣ шуд барои кор кардан дар ин федератсияи ҷаҳонӣ. пешниҳоди хуб шуд ва барои мураббигарӣ ду давлат ҳам покистону ҳам саудӣ барои ман кор пешниҳод кардан ҳамчун сармураббӣ биё кор кун ва дар унҷо гӯштин бисёр дар сатҳи паст аст. Барои ваёро тайёр кардан надоранд паҳлавон. Чӣ хеле гуфтам ки дар хуни тоҷик паҳлавонияи гӯштингирия ҳамун кӯдаки 1 сола 2 солара мисол гӯ ҷанг кун гӯштинга сар мекунад меод дар гардан оғӯш мекунад баъд дар хуни мо ҳаст гӯштинг дар генафони мо ҳаст дар ваё нест охи гӯштинг барои уҷа рафтан майли охи барои уҷа рафтан минимум 8 сол 12 сол дар кор ки ваёра аввал либос пӯшира ёд метӣ ҳалтидан хестан. имрӯз буданд 2 нафар 3 нафар аз покистон буданд ман нигоҳ кардам бисёр дар сатҳи паст. ду намуди спорт дар тоҷикистон бигем дар ҷои аввал рафтаистиян результатам доранд ҳамин дзюдоу мма дар мма мо дар ҷаҳон аллакай ҷои якума гирифтем аммо дар дзюдо медонам ниҳоят қинд аст. ман чӣ қадар бисёртар биём дар бораи дзюдо сюжет кунам барнома кунам ҳамон қадар мефаҳмам ки даҳшатовар қинд аст. бисёр ҳам нозук аст ҳам қин аст. бале бисёр дарем спортсменое ки дар мма баромад мекунанд бисёрш бигем ай барибау ами дзюдо модаган галбан шупонов дзюдо машқ карагия рафт мма мисоли габа ана чӣ кор мекунем бояд чӣ кор кунем ки фарзандои миллати мо фарзандои тоҷик дар ҷаҳон мисли ҷопониё баромад кунанд мисли фаронсавиё баромад кунанд мисли бигем мардуми қавқоз баромад кунанд дар дзюдо. амхел чӣ хеле ки таваҷҷӯҳи имрӯза ҳастаст ку иншоаллоҳ амхел дастгириҳо ҳастанд бо хубтару нағзтар шаванд. мард аз паҳлавонони мо паҳлавони хуб нест бовар кунед аз паҳлавонони мо дида нисбат ба дигар паҳлавонони мо ман зиёда аз 70-75 давлати дунё гаштам. дар дигар паҳлавонҳо надидам. масалан дар германия будам ман дар олмон 5 сол қариб ман дар онҷо машқ кардам қатъиян мураббии эрониям ва ё зарплата доштанд витаминизатсия доштанд 3-4 та спонсор доранд фармакология витаминизатсия мисол физиотерапия массажист ҳама чӣ доранд хоҳиш надоранд аё ҳамиде ҳамун варзишгараш ҳама чиз обеспеч дорад хоҳиш надорад. бачаҳои мо хоҳише ки бачаҳои мо доранд ку дар иншоаллоҳ хеле дастгириҳо шавад ки бачаҳои мо дар оянда ранги грузия уже дар ҳар як весевои категория 3-4 нафар зур мешавад. баъд оянда мо метавонем ки бар дигар давлатҳо ҷудокорони тоҷика мисол маърифӣ кунем аз дигар давлат баромад кунад асобе ки масалан имрӯз дар вазни 73 килограмм беҳрӯз хоҷазода беҳтарин аст, шеров абубакр беҳтарин аст. ана ин бачае ки имрӯз ҷои сеюм шуд асадуллоев муҳиддин рижи беҳтарин гӯштингир аст. 3 нафар зуд доранд, 1 нафар бозии олимпӣ меравад. агар дар уровни ҷаҳонӣ мисол рейтингшон топ 10 топ
5 шаванд аз ҳар сеш 2 нафараш мо метавонем ки як нафарашро барои дигар давлат мисол пешниҳод кунем. тоҷик мо дар тоҷик фарқ надорад дар куҷое бошад мо фахр мекунем ки он фарзанди тоҷикистон аст. имрӯз барои ҳама ман гуфтам ки ман дар як деҳаи кӯчак дар як қишлоқ дар як деҳаи кӯчак будам. имрӯз ҳамин хел шароитҳоро тайёр карданд ки бачаи деҳотӣ бачаи шаҳрӣ фарқ надорад. ту биё чемпиони масалан ман дар ноҳияи Ҷабор Расулов якум чемпиони ноҳияи Ҷабор Расулов, дуюм ноҳияро буридам вилоятӣ, чемпиони вилоятӣ сух шудам, марҳамат чемпионати ҷумҳурӣ республика, омадам чемпион республика шудам, дар инҷа федератсия аст. Мегирам маро чемпионати Осиё, чемпионати ҷаҳон роҳӣ мекунанд. Дигар ӯ пеш буд, баҳона буд ки оҳ вай аз Кӯҳистон аст, як бачаи қишлоқи бача, як камбағал бача, ин хел не. Камбағал бачаам, бойбачаам акай Бардин. Марҳамат чемпион республика шавад. имрӯз ҳама чӣ дар командаи мо имрӯза дар мисол вазни 60 килограмм Қувватов буд, Суфиев буд, 66 килограмм Обиҷебов, Эмомалӣ Нуралӣ, 2 нафар беҳтарино. Ино ҳарш бозии олимпик рӯйхат гирифтанд ва холҳои очкоҳои Эмомалӣ бисёртар буданд, вай бозии олимпӣ рафт. Беҳрӯз Хоҷазода дар олимпиадаи пеширам Сомону Беҳрӯз рақобат доштанд. Сомон очкоҳош бисёртар буданд, Сомон рафт бозии олимпӣ. 81 кило мисол. Амин рақобат амин чиз идома дорад. ҳамаи мо аз деҳа ҳастем, аз оила ягон мо аз оилаи масалан бой сарватманд нестем. ҳама мо мисол шукри худо обрӯ эътибор падаромо мисол кор мекунанд ва гуфти ваё ки мо бе ягон тағабозӣ чӣ хеле мегӯянд ки тага дорад. Ягон кас тага надорад дар инҷа. ҳамин машқ кун, меҳнат кун, чемпион республика шав, тура ҳам зубор мебаранд, ҳам чемпионати Осиё, ҳам чемпионати ҷаҳон, ҳам мусобиқаҳои гран-при, гранд-слам. Марҳамат, ҳама чи аз худи ҳозир варзишгар вобаста аст. Машқ кунанд, номус кунанд, дастгирӣ шуда истодааст, роҳӣ мекунанд. Ягон вай фарқ надорад ту аз вилояти Суғдӣ, аз Бадахшон ҳастӣ, аз Ғарм ҳастӣ, аз минтақаи Кӯлоб ҳастӣ, фарқ надорад. Ту биё чемпион ҷумҳурӣ шав, марҳамат, мери. айни ҳол комроншои Уступирён ва оилаи ӯ чанд то варзишгарро тайёр карда истоданд ки дар оянда аз онҳо умед доранд? Бисёр насли наврас аст ки аз 15 сола то мисол байни наврасон, ҷавонон, калонсолон бачаҳои хуб болаёқат, мо аз онҳо бисёр умеди калон дорем. аз ҳозир як барнома кардагем, мисол групп шуда, як группаи дар WhatsApp шудагем, саҳарӣ чӣ машқ мекунанд, абеди масалан соати 10 чӣ машқ мекунанд, бегоҳӣ чӣ машқ мекунанд. ҳамаш бо план, бо нақша, мисол чизе ки аз таҷрибае ки ман доштам. Ман мисол мерафтам дар хориҷа мегирифтам, ман ҳама машқое ки мисол рафтам дар Германия чӣ машқ кардам, ҳамаша менавистам. мисол дар Япония рафтам чӣ машқ кардем, ҳамаша менавистам. бо ҳамун мисол машқое ки навистагӣ ҳастам, дар ҳамун қатъи падар, қатъи аком мешинем, маслиҳат мекунем, чӣ план кардан дар кор аст барои машқ. мисол як моҳаша менависем, мисол агар мусобиқа дошта бошад нагрузкаҳо чӣ хел додан дар кор аст, ҳамаш бо ҳамун як нақшаи худ қатъӣ корбарӣ кардастем. бачаҳои мо иншоалло мо умед дорем ки ба натиҷаҳои баланди варзишгар шаванд ки мардум фахр кунад аз онҳо. фикри худ дар нуқта намондӣ гуфтӣ пешниҳоди ҳаст аз тарафи федератсияи ҷудои Покистон ва дигар давлатҳо барои ту барои кору фаъолият кардан ва дар натиҷа ба чӣ хулоса омадед? яъне ки чӣ кор мекунӣ? тамрин мекунӣ, мисоли ба бизнес машғул мешӣ, чӣ кор мекунӣ витоги? ҳозираш дар рости гап нав аз бозии олимпӣ моҳи август омадаем. ман гуфтам чӣ хеле ки дар ҳамон интервю гуфтам, ман умри ҷавонии худро ман надидам. Акай Бардин, ман на зодрӯз рафтам, на тӯйхона, на тарабхона,
фақат шабу рӯз машқ меҳнат, машқ, тамрин. Ман имрӯз 31 сола ҳастам. Ман анакун ранги инсонҳои оддӣ масалан бемашқ зиндагӣ дорам. Ман саҳари мисол дисциплина режим саҳари мехистам, мисол машқ, абед мекардам бегаи бо машқ, режим хуб, саҳари бо ам хел. Фақат машқ, мусобиқа весганият кунӣ, перелёт, ами азоб. Анакун ранги инсонҳои оддӣ зиндагӣ дорам. 1-2 моҳ иншоалло дам мегирем. Худо хоҳад пешниҳодҳо аз тарафи федератсияи худомо ҳам аст. Худо хоҳад аз мебинем чӣ гап мешавад. Худо хоҳад боз бо маслиҳатҳои пирони кор, устодон, роҳбарияти федератсия, бо маслиҳати калонҳо иншоалло ба як хулоса мебием. Неки варзиша пулни бас кардем. варзиши профессионалӣ ҳамин намуди олимпиада дзюдоро баромад кардан. Охир ҳамин аз 3 солагӣ акаи Бардин ман машқа сар кардагам. Ман гуфтам ку дар қишлоқ мо детсади вай набуд. То зираку. Як чорсола я попробовал, ки дори ки охи. 35 солаш. Уна теди чанд сола? Охи теди плюс 100 кило уш камша сер мекард гуфтӣ мегирам. Охи ман ҳар мусобиқа 8 кило 9 кило вес ганият мекардам. Весите чӣ хела мисогап? 90 кило. Не, бачаёш не 9 кило 10 кило вес ганият мекардам мусобиқа. Мисогап 35 сола аст? Нест. 33 сола ҳастана. Охи уровни топ да намеш. Хорошо. Уровни ки ту ҳозир баромад мекунӣ на веси худ 91 кило. 90 кило да. Ҳаст ягон касе ки мисоли гап мисли ту баромад кард? Дар Тоҷикистон? Бале. Бачаҳои ёш даиҷа 2-3 нафар мо аз онҳо умед дорем ки як паҳлавони хуб шаванд, ки мисол Шодмон Ризоевай дар 90 кило. Шодмон Ризоев? 77 кило буд? Не, 81 буд. Қати сомон гӯштин гирифтагӣ буд дар гран-при. Баъд аз вай мусобиқа 90-аш гузарондан, 1-2 мусобиқа нағз гӯштин гирифт. Умед аст, Раҷабзода Умед ва аз клуби Иркутск овардагианаш. Ваям нағз аст. 90 кило. Муҳаммадҷон Абҷалилзода аст дар Гранд Слами Душанбе ҷои сеюм шуд. 2-3 нафар ҳастанд. Акун инҳоро бояд бисёртар ба зборҳо, машқҳои дастаҷамъӣ роӣ кардан, ба мусобиқаҳо бисёр иштирок кунанд, таҷриба гиранд. Камтар таҷрибаи мусобиқаҳои калонро надоранд. Иншоалло дастгирӣ шудааст, рӯйшон мекунанд, таҷрибаву ҳамаша мегиранд. Худо хоҳад мо аз онҳо умед дорем ки як варзишгари баъд аз ман як 90 килои хуби дига биёд ки дар ҷаҳон муаррифӣ кунад Тоҷикистонро. Бисёр хуб. Бачаҳое ки шумо бо номбар карден, ҳамиё ягон гран-при задагианд, ғолибияти он чемпионати Азия, Осиё, мисли шумо чанда гран-при гирифтагианд? Шодмон дар 81 кило чемпионат Азия дуюм шудагия, байни калонсоло молодёжа буридагия чемпионат Азияра гран-при ята дар Душанбе ҷои дуюм гирифтагия. Муҳаммадҷон Абҷалилзода дар Гранд Слам имсол ҷои сеюм шуд. Баъд дар чемпионати Осиё сеюм шудагия молодёж байни ҷавононда. Умедҷонам дар Осиё байни ҷавонон сеюм шудагия. Ваям як ҳамаша додан як 10-таи 12-таи мусобиқаи байналмилалишон додан гран-при Гранд Слам. 2 круг 3 круг мезадан бой медодан. Хеле оз якин вайро апкатка кардан нако, роӣ кардан нако мусобиқа мебояд раванд таҷриба гиранд. Мо аз онҳо умед дорем. Ҳозир бо мумкин сомон баъди олимпиада мумкин дам гирад, хайна оиладор шуд, мумкин 90 мегзарад сомон. қадр қомат дорад барои 90 кило. 81. Хай ҳар кас як умр нест. Рафтанду равем боз оянду раванд. Хеле
خیلی است. بسیار خوب. آخرین سوال شروع میشه. آخرین سوال دارم. قیچش میکنی. برای خلق تاجیک یگان خود گفتنی داری شما؟ برای مخلصات من مینداری خود رو برای مردم سربلند تاجیک که در همین کریر ورزشی من در همه حالت در پهلوی من بودن، در بر، در باغ، در پهلوی من بودن. من مینداری خود رو به آنها بیان میکنم و مردمی که مردم سربلند تاجیک خداوند همه وقت در آن اسمش نگهبانشان باشد. ما با دعای خلق بزرگ تاجیک، با دستگیری های از خردتا کلان این ملت به این نتیجه های بلند ورزشی رسیدیم. کسی که این کریر ورزشی من ذره هم باشد خدمت کرده باشد، من از آنها هزار رحمت میگم، از آنها منتظرم. هیچ وقت خدمت های شما را من فراموش نمیکنم. همین از صدق دل به آنها میرسانم که به آنها شاید این نتیجه ها رو من نمیدادم. تشکر. بیان در خانم یک بگیم لگنده جودوی تاجیکی تشکری زیاد به تو میگیم. از نام 10 میلیون خلق تاجیکی تماشا میکنن، دوست میدارن جودو رو و همچنین من تشکر میگیم به تو و عائله تو و این حیاتی که تو برای جودو بخشیدی. بگیم جوانی تا ندیدی. تشکر میگیم. سلامت شو اکای بردین. من بسیار از شما شدم و بسیار تماشا میکنم. اینقدر در حقیقتا شما یک همچون پاتریوت تمام ورزشکارا هم چی سایه باشد، نمودی گوشتی یا که MMA در پهلوی ورزشکاران هستید. بسیار یک شما را تماشا میکنیم. بسیار یک بازم همین چخیر موتیواسیون میده بچه ها را، خیلی چخیره که محبت به وطن دارید. بسیار یک این چیز جای تعریفی نیست که مثلا در آینه نگون در حقیقتا یک رنگی چنین ما از خود طلب میکنیم چنین جوان مردا پاتریوتایی که وطن دوست برای ملت عزیز خود خدمت میکنن بسیارتر شدن. ما افتخار کنیم، فخر کنیم. تشکر. خدا نگهبان. سلام.